то издеваться кара, бисёр кора мекора кара. боварӣ надоштем ки моро файрод мекунанд, яъне ки моро ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Агар не, и бачак 100% гап мезанад, 100% гуфти гапо ақлш дар ҷоша. Самандар бой дод, дар челленҷстоп якум раунда бой дод. Мақсад мо ду нафара пешниҳоди мухлисо кардем, яъне пешниҳоди подписчико кардем ки ай ҳар дам кадомиша мо бигирем. Чӣ видеое мекунен, таҳти назорат бимонен, яъне ки бибинен, аввал як каса бипурсен ки ҳамин видеоро ма партом, яъне ки не. салому алейкум. Шумо дар барномаи Суҳбат Бо Нигматов. имрӯз дар барномаи мо блогер, вайнер, актёр, ҳофиз, ҳамакора Кучкар Бетман ва шогирдаш Антоша шогирди Кучкар Бетман. хуш омадед. ташаккури зиёд акай Мансурҷон ки моро даъват карден дар ин барнома Суҳбат Бо Нигматов дар бораи Антошка, яъне ки ҳамакора, холаи ҳамакора гуфтанӣ буди ба шумо. як ҳафта пеш дар таърихи интернет, дар фейсбук навистанд ки дар гӯдаки ноболиғ ту издеватсия кара, бисёр кора мекора кара. гуфтаа ки и касал буда, ё одами касалӣ буда. ҳамин ки шумо стоп челленҷа карден, якум сезон то давом сера буд, ягон проблема шудаги набуда. дуюм сезона ки шумо сар карден, ту медонисти ки ноболиға гирифтан набуда, ин чизоша медонисти дар стоп челленҷ ки ин проблемае ки дар сарат омад, ҳамин чизо медонисти ягонша. Акай Мансурҷон, ташаккури зиёд ки ҳамин савола моро доден. Мо дар барномаи челленҷстоп то ӯ дараҷара боварӣ надоштем ки моро файрод мекунанд, яъне ки моро ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, яъне ки моро дар ҷавобгарӣ кашида шудем ба ҳамун барномае ки челленҷстоп буд. Мо намедонистем ки дар ӯ бозӣ, яъне ки ноболиға дохил кардан мумкин набуда. мо ай ҳамин чиз бохабар шудем ки мақсад ки дар челленҷстоп, яъне ки чӣ хеле ки мардум гуфтанд ки як кадоми буд номша ёдум биромад, гуфта ки моро издеватсия кардем, яъне ки и касалиай гап зада наметавона, мо ира издеватсия карда дар, яъне ки ба чӣ мегӯянд, барномаи стоп челленҷ даъват кардем. Агар не, и бачак 100% гап мезанад, 100% гуфти гапо ақлш дар ҷоша, бо баҳои аъло мехонад. мо мактабша рафтем пурсидем, 100% бачай, яъне ки дар барномаи мо омад, дар барномаи челленҷстоп не, яъне ки дар пеши мо омад, яъне ки пеши мо омад, мо қатъи ҳамкорӣ кардем, қатъи Антошка ҳамкорӣ кардем, якчанд саҳнаҳо задем. баъде ки мардума, яъне ки самандар бой дод, дар челленҷстоп якум раунда бой дод. Мақсад мо ду нафара пешниҳоди мухлисо кардем, яъне пешниҳоди подписчико кардем ки ай ҳар дам кадомиша мо бигирем. яъне Антошка буд ва Сабрина. мардум зиёдтар Сабринаро интихоб карданд, яъне ки бо Антошкаро интихоб карданд, ба бисёриш гуфтанд ки ҳар душ бидроянд бозида. ва мо ҳар душа даъват кардам. яке шумо бозиро тамошо кардем, дар вақте ки Сабрина мара ответ дод, ман ответчо вале ҷавоб гардондагӣ набудам, Антошка мада ответ дода буд, ман ответчо ҷавоб гардондагӣ набудам. яъне ки дар ответи Сабрина шоева Антошка ҳамин хел мода проблема шуд. ҳамин чизе ки шумо кардаген хатои худтон ба гардан мегирем. хатогии мо ака дар видео ягон хатогӣ набуд, не ки хатогии мо ҳамин буда ки мо намедонистем ки дар ҳамин челленҷстоп, яъне ки ноболиға ворид кардан мумкин набуда. бисёр блогерора ки мо дар интернет мебинем ки барои хайп шудан, барое ки мехоҳанд просмотрро гиранд, корҳои ғайриқонунӣ мекунанд. барои ҳамо чӣ гуфтанед? ман умуман ба кулли ҳунармандо, яъне ки блогеро не, ман ба кулли ҳунармандо гуфтанем ки ман ба ягон таш кордор нестам. фақат як гап гуфтанем ки чӣ видеое мекунен, таҳти назорат бимонен, яъне ки бибинен, аввал як каса бипурсен ки ҳамин видеоро ма партом, яъне ки не. барое ки ин видеое ки ҳар як видеои шумо мепартоен, ин видео мақсад проблема шуданаш мумкин аст. чӣ хеле ки шумо диден дар челленҷстоп якум сезон то дуюм сезонша ягон проблема нашид, леки вақте ки мо ҳамин ноболиға ворид кардем, як проблемаи калон шид, мо яъне ки ҷазомона дидем. ҳамин ҳафт шабона рӯзе ки маҳкам буди, ягон азобу додан, ягон чӣ буда душворӣ дава? Не, рости гап, бисёриҳо гуфтанд ки азобу додагиам, мара азоб додагӣ нестанд. раҳмат ба ҳамун бародарое ки мара ай ҳолон хабардор буданд, яъне ки мара рафтан хабар гирифтанд, Антошкаҷон чӣ хеле ки мега ки дар як рӯз ду бор, дар ҳақиқатан се борам рафтагиай, шумо рафтем моро хабар гирифтем. ҳамин ҳунармандо, яъне ки бисёриҳош ҳамаш не,
баъзеҳош рафта хабар гирифтан чихел ки мо дар озодӣ будем бисёре зан акай Кучкар чихел як сёмкаи мада биёр хелида баъде ки ҳамун видео пахш шид яъне ки видео ки Кучкарро ҳабс кардан ҳама дид бовар кун ҳама дидагия яка дар 7 рӯзе ки мерафт меомад ту дар 7 рӯз план кашид ё ки чӣ фикр да будед дар 7 рӯз мебурам бас мекунам не ака дар фикри ман биромадан бас карданӣ набуд ман бас карданиам нестам барое ки видеои мо то ҳамин рӯза яъне ки то ҳамин хасола ман видео кардам яъне ки видео пешкаши подписчико гардондам ягон проблема мада шидагӣ набуд то ҳозира мара ягон кас файрод кардагӣ набуд ака ҳамин як барномаи челленҷстопи ман ҳамин қадр проблема шид ки ҳамун проблемаи ҳамирам ҳамин ноболиғ шид яъне ки ягон видео дига проблема шидагӣ набуд не ягон видеои ма проблема шидагӣ нест ака кӯшиш мекунем ки дигар видеоҳое ки мо пешкаши подписчико мегардонем ягон проблема надошта боша баъд пешкаши подписчико мегардонем шудинам ҳамин антош худат вақте ки Кучкарро бурдан 7 рӯз маҳкам шуд ту чӣ фикр да задӣ ака фикри ма буд ки ман тарс мегуфтам ки акай Кучкарро пишти ма бурдан чӣ кардан маҳкам ҳабс кардан акай Кучкарро пишти ма баъди медонист ки ки мебура бо видеотон давом мешавад хай акай Кучкар ҳунарманда видеоша давом мета кино да саначо не ки ту уже да стоп челленҷи бузда мекунад не ака барое ки мо да проблема шид барои ноболиғ буданаш не ки да чихеле ки бародарое ки моро ҳабс кардан яъне ки моро дастгир кардан чихе мегам ҳамун бародарое ки моро фаҳмонданд ки ҳамин чиз яъне ки судя муҳтарам судя моро як идея дод ки дар филмҳои тарбиявӣ дар саҳнаҳои тарбиявӣ метавонӣ ки антошкаро бигирӣ не ки дар и барномаи челленҷстопот наметавонӣ гирифта челленҷстоп шумо чера чур гуфтед ки чизое ки бемаънии бад кардан охирша рости гап шумо чӣ коро кардем ман рӯз ҳамун шав дидаму ки саҳар дидам ки проблема шид ака як тараф бигем хуб шид ки моро хапидан яъне ки гуфтанд ки ҳамин чиз мумкин нест дар ҳақиқатан мо намедонистем ки ҳамин кор мумкин набуда яъне ки нисбати ноболиғ ина ноболиғ баъзеҳо навистанд чихеле ки даоҷа Кучкар ту изо намекаши як кӯдаки касалиро оварда ту издиватса кардӣ ина бародар худаш гап зана антош карда зубон дора ақл дора кала дора гуфти гапо агар ки ира издиватса мекардем чихе уро стоп додай стоп да чихели будам чихеле ки шумо бародаро медидем ки дар барномаи челленҷстоп чӣ намуди чӣ хели истодагӣ стоп битам бояд ҳамхе бести ам бозиро ки дидагия худаш якум сезонаш бозӣ карда омадагиян дар ҳамун бозиҳо иштирок кардаг худаш медонист ҳолати яъне ки ҳамун бохабар буд бозӣ бохабар буд чихеле ки стоп шуда ҳамхе истодагия ва бисёро фикр карда касалия хак насиб боша чизои тарбиявӣ мекунем иншалло мо кӯшиш кардастем ки як барномаи челленҷстоп давом дора бо ҳамроҳи Сабина Шоева давом мекуна мо ира бас кардани нестем яъне ки кӯшиш мекунем ки барномаи челленҷстопа ӯ қадар жёстки накунем не ки чихеле ки якум сезон рафт ҳамхе рафтан мегирад не ки дар барномаи челленҷстоп ҳатман антошка нестай метавона ки сёмка кунад ки дар барнома кам кам бошад хича нишон бида тамом не ки иштирок намекунад ранги пешина ёрдам яъне пешина ёрдамчи ҳама тарафа мегуфтем шакур да тарафа ҳам хали мешавад ташаккур ба он нафароне ки моро дастгирӣ кардан ва моро тамошо мекардан ва дар ҳаққи мо дуогӯ буданд ки дар 7 шабонарӯз мо бо дуои шумо яъне ки бо дуои шумо сабзидем ташаккури зиёд мегӯм ки 7 рӯз чӣ хел гузашт 7 рӯз акай Мансурҷон яъне ки чӣ хеле ки алам буда алам яъне ки ман як видео кардам ки баъзе ҳамун як нафар ҳамин кора як нафар кардагиай ҳамун видеоро ба хелом тамошо накард чӣ гапай чӣ хабарай хест яъне ки дар ҳаққи видео як гапҳои безебам нависак дар ҳаққи ҳамун видео як гапҳои як хабарҳои нохушам кард ҳамонро мешид ки буга ки бародар Кучкар ҳамин чиз мумкин нест ҳамин чиза биги удалит ки мо мегирифтем удалитш мекардем чем ҳамун яъне ки бо хабар кардани кулли амният ҳамун нафар чӣ гуфтанд ки ҳамин видео 100% тамошо мекунад ӯ видеоро ҳамин бародар агар тамошо кардани боша пешакӣ бародари азиз ина чихеле ки мебинӣ 100% як бора ҳиҷот бихе ма 100% мохи ина 100% и ягон касалӣ нестай ягон ба касали рӯҳирам гирифтор нестай ки мо ира издиватса кунем чихеле ки медонем инам шербачай ина қатимон гуфти гапо кор мекуна ман ҳамин гуфти гапо дар як ҷо сухарӣ бихӯрам инам сухарӣ мехӯрам
یکی یک جای این یک یگان جا سخواه نمیخوره ای سخواه خوردن خیلی خب بزبالا شده گیم حق بیا نگذاریم این برنامه گنده را محکم میکنیم اوه میشوانه که نه که ما یک گپ گفتنیم اکای منصور جون تشکر نه که برادرای عزیز یک دعا میکنیم که همو برادرایی که در محکمه یا که در محبسن دعا میکنیم که همو هم به مثل ما در آزادی باشن تشکر زیاد این برای شاید برای همه بلاگرها و اینرا بسیارتر درس است که چیزایی که تربیت بکنن چیزای خوب کنن برای که همه من نمیدونم پرنگ برای مردمی ملت ما توری نمیگیره راستی گپ برای که نمیشه برای که پرنگ چیزی که هست من نمیدونم راستی گپ من پرنگ کتی توری نیستم در راستی گپ همه دا گفته که میگذاریم در خوب شه درباره خوبی گازن بله کارو چی جدا چی فکر داری اکر فکری ما همین خیلی که ما انتوشکا هیچ وقت پرتوسانی نیستیم انتوشکا فقط درباره ما میمونه تا آخری گفتی گپو همه کار و فعالیت ما اگه چی داری نویگری چی میکنی نویگری باز یک صحنه‌چوی نو صحنه‌چوی کی نصیب باشه روزای نزدیک کم ترک اکی چخیلی 7 روز نبودیم در ایجودی نبودیم اکی کم ترک میستیم بعد باز سر میکنیم گپ نیست کچکار جون انتوشا شما یک بار دیگه تشکر زیاد دوستان عزیز خداوند هر یک شما را نگهبان باشه همیشه با کانال صحبت با نگماتوف باشین خداوند یار و مددگاری همه شما این بود برنامه صحبت با نگماتوف قرار کن تا برنامه آینده